Ҳамдиёрони азиз, давом метиҳем навори дарахти пеканро. Ноҳияи Қабудиён, 3 сентябри соли 2023. Акай Абдурашид, ин дарахти шумо 30 метр ҳастми? Мумкин. Чанд сола? Чанд сола? 2006 сол шинондаги, якҷоя шинондаги ҳамаш. Яъне ки 2026 ба 20 сола мешаванд, 3 солаша кам мекунед? 17 сола. 17 сола дарахт. Ин бисёр калони, баъд ин чанд кило мебандад? Инам аз 100 кило зиёд. Аз 100 кило зиёд. Бениҳоят бисёр бастагӣ. Ҳамдиёрони азиз, манам ман ба чашмам дида истодам. Акун телефони ман, бовар кунед, кӯҳна шудааст, навашо харидан дар кор. Зардолуя гирифтан дар кор барои шамол, аэратсия. Зардолуро мегиред. Зардолу ҳозир ба як дига савол тиҳам шумо ба ака. Барои чӣ зардолу мегиред? Фоидаи ин нақстар ме? Албатта, фоидааш нақстар. Ана ҳозир зардолу ин нави лола ки буд, ана ҳозир сол ба сол навҳои нав омаданд. Ман ҳамин аллакай ман худам мана шинондам дарахтҳое ки мана интенсивӣ, боғи интенсивӣ зардолу, ҳа? Зардолу, ана вай схема посадки 3 ба 5, Вондеркот Канада, ана Рубиста Франсия бозоргир аст. Ана иноя хай вақташон гузашт уже. Ин зардолуро вақташ гузашт мегиред. Ҷояш ба ҳам чормағза? Чормағз худаш мемонад, ҳамин як дигараш ба 16 ба 16 худаш як дигара мерасад. Чанд ба чанд? Акун шумо чӣ пешниҳод мекунед? Чанд ба чанд шинонем? На камтар 15. 15 ба 15. 10 ҳам шинона мешавад ми 10 ба 10? 10 камтар ғафс мешавад. Чанд сол пас меҷиқад? Ман ҳозир 16 сол ба як дигар ба расидагӣ. 16 сол ба як дигар ба расидагӣ. Анакун мебинем кунда ғафсашро ва ин чормағзро бастагиаш. Ҳозир мерем. Ҳозир ман чормағзи бастагии инро бинам. Ҳамдиёрони азиз, мана ин як навда чашма 1 кило зиёд аллакай дорад мана. Инаш кулула бо, дига хел. Кани як шиканед агар илоҷаш бошад инашам. Ин кушодагӣ нест ме, ин оли хомтар ме. Ҳаст. Ҳамдиёрони азиз, ин бинед чӣ хел бастагӣ. Инашам қиматам хел ме? Кайн рафтем вайша бинем диаметрашо. Ин дар ҳамин қасол диаметраш чанд шудагӣ ака? 500 зиёд шудагӣ ми? 600 шудагӣ ми? 600 шудагӣ, ҳа, аллакай. Диаметраш аллакай 600 шудагӣ. Агар ин гуфти вай бошад, вале хоҷаги ҷангалда ҳастай, ғафсай. Бо чӯбаш чӣ қадар сифаташ хуб аст? Чӯбашо гӯед. Чӯбаш аз дарахти дуб ана бақувваттар аст. Беҳтар аст. Беҳтар аст. Ана ҳамин як пояда, ҳамин пояда одам агар барояд, агар таконда, ҳамин як одама мебардорад. Намешканад. Намешканад. Бо куҷо шавем тамошо? Куҷо мерем? Мана мо бо ҳамроҳи акаи Абдурашид омадем назди дигар чормағз. И бастагӣ инро бинед як. Акаи Абдурашид, ин ҳар сол ҳам хел мебандад, а? Ҳар сол ҳам хел мебандад. Ин чанд дона бастагӣ? Ҳисоб кунед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мана. 7 дона ин бастагӣ. Ҳам хел қапида бошам. Болашро ман гирам. 7 та инаш. Ин 5 та. 5 та инаш. 3 та. 3 та инҷа. Ан инҷа бисёр будааст, ан инҷа бисёр будааст. Ина бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. Акай Абдурашид, акун якта ҳамин подписчикои гурӯҳи ангур ва боға чӣ мехостед гӯед? Агар касе замин дошта бошад, шароит дошта бошад, дар ҳамин пекан шинонад. Ин ана бисёр заҳмат, кор талаб намекунад. Кори ин хел миёншиканам надорад. Фоидааш нағз, даромадаш нағз. Ягон озуқа метиҳед шумо ина? Пору мору метиҳед? Гирдаша побел мекунед? Ин талабчаам ба ғизо. Агар чӣ қадар ғизо, пору, пору, ғизо, ана нуриҳои минералиам ки бошад, ана комплексное удобрение вай, сложное удобрение агар чӣ? Нитрамофос агар тем вай бисёр нағз. Ҳам калий, фосфор, азот дорад, бисёр нағз. Акун шумо гӯед ки аз донаш вақте ки худ аз донаш мебароред, парвариш мекунед, дар чанд солагиаш ин мебандад? Ин вобаста чӣ хел шумо нигоҳбин мекунед. Агар нигоҳбин нормал набошад, нағз бошад, 8 солда нормал ҳосилда медорад. 8 сол ҳосил медорад. 8 сол, 6 солда ҳосилда медорад. Мо пайвандиашро мебиёрем, худо хоҳад, ки дар сеюм солда аллакай дар баҳра медорад ака аз Турсия. Ин беҳтар, албатта, ки дар 3-4 сол дар баҳра дурояд. Ҳамдиёрони азиз, мана инҷо мо наворро ба охир мерасонем дар фони анамин чормағзҳои пекан. Аз мо заказ кунед дарахташро, мо ба шумо дастрас мекунем.